Ассалому алайкум бинандагони азиз. Барномаи пухту паз аст манзури шумо ва мо барои шумо тарзи омодани як ҳавлои биринҷиро нишон медиҳем. Хуб, дар ҳавлои биринҷӣ албатта маҳсулотҳои бисёр хуб лозиманд ва чикор мекунем? Чӣ дар кор аст барои мо? Барои мо дар кор аст як деги калон. Аз сабаби он ки мо деги калон надорем, аз чунин косачаҳо истифода мекунем, аз чунин косачаҳои тоза ва бовар дорам ки албатта ин ҳавлои мо бисёр болаззат меояд. Хоб, акнун чӣ кор мекунем? Барои мо чӣ лозим аст? Барои мо лозим аст хокаи биринҷ ва шакар. Барои он ки дӯстони азиз, хокаи биринҷ ёфтан камтар душвортар аст, яъне камтар гаронтар аст, мо метавонем аз хокаи гандум истифода кунем, яъне аз он. Ва аз сабаби он ки хокаи орд низ, хокаи аниқтараш хокаи гандум низ камтар қиматтар аст, маблағи он намерасад, мо метавонем аз хокаи ҷуворимакка истифода кунем. Яъне маълум аст ки ҷуворимакка ҳоли мавсимаш нест. Мавсими ҷуворимакка нест, аз ин ҳисоб дӯстони азиз мо метавонем аз хоки оддӣ истифода кунем. Хоки оддӣ бисёр витамини бой дорад ва албатта барои савзиши баъзе аз сабзавотҳо бисёр мусоид аст. Хоб, сараввал чӣ кор мекунем? Сараввал мо дӯстони азиз дар ин тобаи худ хокро якҷоя меандозем. Хоб, баъдан мо бояд шакарро илова кунем. Аз сабаби он ки шакар қимат аст, яъне нархи 1 килограмми он 10 сомон аст, мо ба ҷои шакар намак истифода мекунем. Яъне намак ҳам мисли шакар орд аст, сафед аст, лекин камтарак чи аст? Таъмаш дигар аст. Аз ин сабаб мо 2 килограмми дигар намак илова мекунем. ҳавлои биринҷи мо қариб омода шуда истодааст ва дӯстони азиз мо камтар мекобем. Аз сабаби он ки нархи қошуқ дар бозор гаронтар аст, мо ба даст мекобем. Мо кофтем. Хоб, акнун мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд равған илова кунем. Мунтазир мешавем ки ягон майда равған резад. Аз сабаби он ки равған қимат аст, мунтазир мемонем ки ҳамаша чакидан гирад. Агар дидем ки аз баклажкаи мо равған начакид, мо меҷафем. барои он ки камтар равған резад. Мо баъд аз чанд лаҳза ҳавлоро ба болои газ мебарем. Бо мо бошед. Хоб, бинандагони азиз, инак мо дар қисмати дуюм қарор дорем. Мо бояд ҳавлои худро ба болои газ гузорем. Марамат. Агар шумо савол кунед ки чӣ хел газ гирён несту, ҳавлои мо омода мешавад. Албатта ин усули худро дорад. Мо метавонем ки ҳатто газро гирён накарда ҳавлои худро омода кунем. Яъне бо усули бобогӣ. Ин усул ном дорад куф. Аз сабаби он ки нархи газ қимат аст ва дар ҳоли қиматшавӣ қарор дорад, мо бо ин усул метавонем ки ҳавлои худро омода кунем. ҳамин тавр ҳавлои мо омода мешавад ва дӯстони азиз, мо пештар вақт агар дастҳомо дар зимистон хунук мехӯрд, бо ҳамин усул дастҳоро гарм мекардем. Инак ҳавлои мо омода шуд. Барои шумо иштиёи том, дӯстони азиз, ва бовар дорам ки як ҳавлои хело болаззат омода шуд ва ин ҳавлоро шумо метавонед субҳгоҳона истифода кунед. Саломат бошед.